дар доираи барномаи вилоятии соли фарди солим эълон гардидани соли 2016 дар толори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд бо иштироки роҳбарият ва ҳайати шахсии мақомоти милитсияи вилоят мулоқот ва вохӯрӣ бо чеҳраи тибби муосири тоҷик, духтур, равонпизишк, кардиолог, гиёҳпизишк, мануалист, раиси ассотсиатсияи гиёҳпизишкон ва табибони халқии ҷумҳурии Тоҷикистон академик Муллозуҳур Тоҳирӣ баргузор гардид. Мавсуф дар мавзӯи санъат ва солимӣ баромад намуда, оид ба роҳҳои пешгирӣ ва тарзу усули табобатии ҳама гуна бемориҳо, муаррифии гиёҳҳои шифобахши Тоҷикистон, доир ба китобҳои тозаиҷоди хеш ки дар онҳо пиромони гиёҳдармонӣ, сафдармонӣ сухан рафтааст, ҳарф зад. Дар рафти суҳбати Озод Тоҳирӣ оиди имкониятҳои Тоҷикистон дар соҳаи тиб, иқлими мувофиқ, сарватҳои табиӣ ва алафу гиёҳҳои табобатии кишвар маълумот дода, корҳои илмӣ дар ин самт анҷомдодаи хешро муаррифӣ намуд. Тоҳирӣ 17 навъи гиёҳчой ва доруҳоро аз гулу гиёҳҳои ватанӣ ихтироъ намудааст ва номи ӯ дар китоби рекордҳои Гиннес шомил гардидааст. Дар қисмати дуввуми вохӯрӣ аз ҷониби табиб якчанд намуд машқҳои табобатӣ тавассути ҳаракат, садо ва нафаскашӣ ба ҳозирин нишон дода шуд, ки метавонад дар солимии шахс мусоидат кунад. Дар рафти суҳбат иштирокчиёни чорабинӣ бо пешниҳоди саволҳо вобаста ба саломатӣ аз Тоҳирӣ маслиҳатҳои муфид гирифтанд. Ҳамчунин ба адабиётҳои дастурӣ, гиёҳу дорувориҳои аз ҷониби табиб ихтироъ гардида кормандони милитсия дастрасӣ пайдо карданд.